Салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Аризае, ки ман навиштагӣ будам имна дар Генеральни прокуратураи Российской Федератсия аризаи моро қабул кардам. Имна барои Идибеки Бухтарӣ. Ман дар ҷумҳури Тоҷикистон бо ариза навиштагӣ ҳастам. Дӯстон, кор кардесам. Исоқ Файюб зидди экстремизму терроризм боротса мебараку ҳаматонон азиз. Прокуратураи вилояти Хатлон ответш ҳаст барои се блогер. Бози мо МВД-ра нигоҳ дорем, баъд судда пешниҳод мекунем. Нигоҳ кунед, на дӯстони азиз. И фақат аризае ки ман навиштагӣ будам именно дар МВД и прокуратураи вилояти Хатлон. Кадом видеода, дӯстони азиз, чӣ хел кор мекунем, кадом видеода чӣ гап задагӣ ҳастанд, ҳамаш ҳаст. И барои Идибек Бухтарӣ, и барои Фаррухи Нурзод офисал кор мекунем. Ҷуда чӣ гап гуфтагӣ аст, дар ҷо чӣ комментария навиштагӣ аст, ҳама чиро ҳаст. Ҳама чиро ва факт дорем. иш барои Бобои Лангари дани уже дар Россия заявление навиштагӣ ҳастем дар Генеральни прокуратура. Но ман кӯшиш мекунам ки дар ФСБ ҳам бинависам. Дӯстони азиз, и фақат дар ҷумҳури Тоҷикистон дидам. ва Бобои Лангари ҳам шоҳид дорам, ҳам запис дорам, чӣ хел мегӯяд ки ман кормандони амнията фалон мекунам. Дӯстон, вақте ки ман мебурам гап мезанам, бисёриҳо маро бовар намекунед, бисёриҳо ё зидди Конститутсияи ҷумҳури Тоҷикистон ҳастанд. гӯш кунед, на ман амнията фалон мекунам. ва амнияте ки имрӯз мо ором ҳастем. Ман просто так наменависам. Ман кор мекунам. Аками ютуба ман тоза накунам, кӣ мекунад дигар? Кӣ? Як ҳафта шид бовар кунед, папкаи дисти мада. Бози ҳамин се блогерша чизе ки мехоҳам пешниҳод кунам, баъд насиб бошам бо ду блогер дига дар Инстаграм гуфтам. Бошани насиб боша пешниҳод мекунем. Дӯстони азиз, ҳамаш ҳаст. бози МВД ну фамилия ҷои зистонашона маълум кунанд. Мо чӣ кор мекунем, дӯстони азиз? суд пешниҳод мекунем, судда пешниҳод мекунем. қонунӣ, дӯстони азиз, ягон пуст угрожат кардан мекунад, чӣ видео мекунад, дарди сари худшон мешавад. бози ответи МВД-ра мегирем, мо суд пешниҳод мекунем. қонун қоидааш, дӯстони азиз. барои кори Идибек ман қадам боварӣ дорам ки аризаи мо аризаи серьёзне аст. Исоқ Файюб кор кардагӣ аст. ҳар як комментария, ҳар як сухане ки айданашон мебирояд, Исоқ Файюб менависад. чӣ хеле ки ман Муҳаммад Иқболи Садриддина дар Российской Федератсия роз додам, ино хай нестанд. дӯстон, насиб бошад баъда як ду блогери дигарам як именно МВД баста пешниҳодшон мекунем, як 15 суткаишон метан одам мешаванд. баъд мехоҳам ки именно барои ӯ блогеро ки конкурс мезгаронанд дар территорияи Российской Федератсия, ранги Муҳаммад ТВ номерои карта монагӣ аст, ман мехоҳам ки пешниҳод кунам. бисёр чиро пешниҳод кунам именно барои бозиҳое ки ғайриқонунӣ гузарондесанд дар Российской Федератсия, барои налог миллиард расходка озода мешавад. и картошуно маҳкам мекунем. кор кардан накор аст. ман нафаҳмидам ки Муҳаммад ТВ дар территорияи Российской Федератсия аст. тоҷикистони азизам, ман намегузорам ки ягон ихел одамое ки маска кашидагӣ ҳастанд, ки зидди амният ҳастанд, амнияте ки оромии миллат аст, ки 100% дисти амният дисти ҳукумат аст. дидесем ҳамсояро Афғонистона, ки як габи лишни гап мезанад, ӯ ҷавоб медиҳад. ман намегузорам. ҳозир ин сари вақте пешравои ӯро гирифтам. ман медонам ё ки ҳастанд. дӯстон, 100 ҷаҳон ташаккур. 100 офаринтон ҳукумати ҷумҳури Тоҷикистон. 100 офаринтон.
یوریست باید کار یوریستیش کنه، ملاگیش کنه، حافظه گیریش کنه، پلیتیکیش کنه، تا انسان چقدر پیش میرود. دست پیش بر.